Ҳаматон салом алайкум, дӯстони азиз. Шумо дар канали Таҷ Авто қарор доред. Бародаро, имрӯз шуморо аз нарху спринтерҳои боркаш бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Камтар поддержка бисёртар кунед, бародаро. Лайка бизане. Ина мошини фурӯшӣ будааст. Qisqacha eslatma: Moskva va Moskva oblastidagilar, patentingiz kuymasligi uchun договор давления qildirmoqchimisiz yokida registratsiya qildirmoqchimisiz? Agar shunga o'xshash hujjatlar qilmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Bu akalarimiz sizlarni barcha dokumentlaringizni taxlab berishadi. Солаш чанд будааст ина? 2014 сол. Холодильник ай? Холодильник ком. Солаи 2014 будааст. Моторай дуйду ай? Моторай дуйду. На, бародаро, мошинча азо мекунем, хушро нигоҳ кунед, я те лайка мезанем, бародаро. Ҳолати баллони пеш қафо на, бародаро, қафош дутаги будааст. Дута электропакет. Салонош лафта, бародаро. Коробкаш механика. Кондиционер набудааст куна. Опс. Не, олти. Баллони қафошам лав. Краска родной. Краскаш родной всем. Лошам виде ком. Ама холодильник кор надо. Холодильникош кор мекунад ина. На, инҷиам дараш ҳай, бародаро. Холодильникаш. Техосмотр, утилизация дорад. А, а, Ҳуҷҷатош ҳаст. Нарх чанд си? 280 ҳазор сомон кисян. Мошин боз савдо мешавад, бародаро. Харидор бошам, марҳамат, номерашо мебинем, занг зада мошина савдо ки мегирем. Номер чанд? 765. 92 кия? 92 765 98 86. Харидорро занг задан бигирем. Я одна скатка будааст. Солаи 2014, мотораш чайна? А, ин 16 ме? Ин 16 будааст. Чорта баллонош нав, бародаро, пешқафо. Мотора дуяфт мекам? Евро 5. Евро 5, ина ин дурнаш. Коробкаш механика будааст. Мультирул. Пробегаш нишон надост мекам? 272. 272 ҳазор пробег дора, бародаро. Мошинча тоза, бародаро, ягон кор надорад. Ja, kom ik. Ҳамто як думишин шуд. Салонош лахтагӣ будааст. Нархаш чанд буд? In de roos. 200 ҳазор? Нархаш 200 ҳазор будааст, техосмотр, утилизация дорада. Ина номеришон 92 79 50 59 будааст. Харидорҳо марҳамат, бародаро, занг зада мошина савдо ки гирифта мегирем. Ина нешавад скатка, солаи 2014. Мотораш дуйду будааст. Дуйдуи евро 5. Ин майдаш ай? 175 ҳазор будааст, чорта баллонош нақта на, бародаро. Я дурнаши нишон метаҳем, хушро нигоҳ кунед. Гифтам ам. Гуфтам. Дута электропакет, салонош латагӣ, коробкаш механика. Ин олти баллонаш. Чанд метр ки? Чанд метр? Се метр мебинам, диксон? Инай дурнаш, бародаро. Документаш ҳаста ина? Техосмотр, утилизация дора, бародаро. Салона. Нархши 175 сидми? Нархша, бародарҷон, ман 175 ҳазор сомон гуфтасям, мошин боз савдо мешавад. Харидор бошад, марҳамат, номерашро мебинем, занг зада мошина савдо ка мегирем. 92 747 08 40 будааст. Яъне харидоро занг задан бигирем. Ина бародаро, сола 14 будааст. Мошин вагони, мотора 316. Наскатка бародаро, чорта балонош напанав. Дута электропакет, салонош лата, коробкаш механика, пробегаш 416 ҳазор. Зиёд дурнушам нишон медиҳем, хушшӯро нигоҳ кунед. Ина ин ҳолати дурнаш. Дурнашам ҳолошо бинед бародаро. Техосмотр утилизация дорад, а? Техосмотр утилизация дорад. Техосмотр утилизация дорад бародаро. Нархش чанд гуфтӣ? 175 ҳазор сомон гуфтасиян. Мошин боз савдо мешавад бародаро. Харидоро бошанд, марҳамат, номерашро мебинем, занг зада мошина савдо ка бигирем бародаро. 92 953 74 73, 92 690 84 64 будааст. Харидоро марҳамат. Ина соли 2014. Мотораш чӣ мешавад ина? 316 будааст ина. Якун нафромди. Шуд ва баб нишон дон накун. Баб дурун нишон дон накун. Мотора 316 бародаро. На мошина азон мекунем, хушро нигоҳ кунед. Наскатка будааст, чорта балонош напанаб. Не ҳолати салонаш. Дута электропакет, регировка боковинка. Салонаш лата, коробкаш механика, пробегаш 417 ҳазор. Техосмотр утилизация дора бардоро. Не ҳолати дурунаш. Заводской краска состояние. Заводской краска будааст. Инаш чанд буд? 170 ҳазор сомон гуфтасиян. Мошин боз савдо мешавад бародаро. Харидор бошад, марҳамат, номерашро мебинем, занг зада мошина савдо ка мегирем. 92 744 74 73 будааст. 92 690 84 64 будааст ина. Харидоро марҳамат бародаро, занг зада мегирем. Ина бародарҷони ма то ҳадди имкон съём кардем. Якте лайк бизанем бародаро, видео поделиться кунем. Мошин харова. Боқӣ дар ҳамони Аллоҳ боша бародаро. Ҳамон лайка. Ҷуфти вай, не забивай. Рафтем.